салом алейкум тамошобинони муҳтарам. Ман ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров ҳастам. Ин барномаи чӣ бояд кард аст. Шумо дар канали ютуби Бунёди Бузургмеҳр мебошед. Чӣ хеле ки аллакай ҳамагон медонем, нисбати Абдуқодирӣ Рустам ва Абдухалил Холиқзода парванда бо ҷурми барангехтани кинаю адовати миллӣ, нажодӣ, динӣ, маҳалгароӣ дигару дигар оғоз карда шудааст ва суд ирсол карда шудааст ва қисми ин парванда гӯё ҳоло ҳам дар тафтишот аст, дар зери назорати прокуратура аст ва дар ҳамин маврид чӣ тавсия дода метавонем ба худи ин ашхоси ҳабс шуда, чӣ тавсия дода метавонем ба ҳуқуқшиносони онҳо, ба адвокаташон ё ин ки ба наздикони онҳо. Он чизе ки мо мегӯем, ин корро ҳам адвокати онҳо карда метавонад, ҳам наздикони онҳо низ ин корро карда метавонанд ва фикр мекунем ки яке аз роҳҳои сабук кардани вазъи онҳо ё ин ки умуман ба озодӣ баромадани онҳо ҳам шуда метавонад. Чӣ бояд кард дар ин маврид? Пеш аз он ки чӣ бояд кард, мо бояд донем ки бо чӣ бояд чӣ кард. асоси айбнома дар чунин парвандаҳо ин хулосаи мутахассисон аст, хулосаи экспертиза аст. ҳатман ки дар парванда экспертиза аст, ҳатман ки муфаттишон китобро ба ҳаводиси рӯзгори манро ба экспертҳо равон карданд, экспертҳо онро мутолиа карда, дар кадом саҳифа, дар кадом ибора, дар кадом абзац, кадом калимаву ибораҳову намедонам ишораҳои барангехтани кинаву адовати милливу диниву нажодӣ вуҷуд доранд, ишора карда нишон доданд. ва дар дасти ҳимоятгарон ҳатман ки бояд нусхаи хулосаи экспертиза вуҷуд дошта бошад. агар адвокатҳои ин шахсон дар Тоҷикистон натавонанд ки ин нусхаро аз парванда ҳамчун нусха бардорӣ карда гиранд, ё ин ки натавонанду хоҳиш ё ин ки чӣ мегӯям сабуктар карда гӯем ҳамин иродаи шикоят кардан аз болои она дошта бошанд, ин корро метавонанд хештаборони наздики онҳо кунанд. барои ҳамин ман тавсия медодам ки ягон наздики ин шахсон агар парванда дар суд бошад, ба суд муроҷиат кунад, ба судя муроҷиат кунад, агар парванда ҳоло ҳам дар дасти муфаттиш бошад, ба муфаттиш бо тарзи хаттӣ муроҷиат кунад, бо гирифтани розигии наздиконашон оиди он ки онҳоро ҳамчун ҳимоятгар дар парванда ҳамроҳ кунанд. дар ин маврид онҳо ҳамчун ҳимоятгар метавонанд ки бо маводҳои лозимаи парвандашинос шаванд, аз он нусхабардорӣ кунанд ва барои ҳимоят тайёрӣ бинанд. барои мо чӣ лозим аст? аниқаш барои худи наздикони Абдуқодири Рустаму Абдухалил Холиқзода чӣ лозим аст? маҳз дастрас кардани хулосаи экспертҳо бо қарори муфаттиш оиди таъини экспертиза бо рӯйхати саволҳое ки ба экспертҳо дода шуданд. ин ду ҳуҷҷати асосӣ ки маҳз бо хулосаи ҳамин экспертҳо ин шахсонро мақомот хоҳиши зиндонӣ карданӣ доранд ва мо боварии комил дорем ки таҷриба нишон медиҳад ки ин амалашонро иҷро мекунанд ба ҳар ҳол ба чӣ роҳу воситае набошад. вале вақте ки имконияти ҳимоя кардан ҳаст, имконияти бекор кардани чунин хулосаҳои экспертҳои фурӯхташуда ҳаст, шумо метавонед ки аз гуфтаҳои ман истифода баред. шояд ба наздикони ин шахсон ҳуқуқшиносон, адвокатон аллакай маслиҳат дода бошанд, вале ман бовар намекунам ки маслиҳатро касе ҳам иҷро карда бошад. бовар намекунам бо назардошти ҳолати адвокатураи ҳозира ки адвокат ин корро карда тавонад ва ягона шахсоне ки ин корро мекунанд наздикони якои Рустам ва Абдухалил мебошанд, чунки онҳо наздики худро ҳимоя мекунанд ва набояд ки аз ин тавсияи ман даст кашанду умед ба адолати судӣ ё ин ки адолати иҷтимоӣ дигар дошта бошанд. инак чӣ бояд кард дар ин маврид? Хеле ки гуфтем, якум бояд
қарори муфаттиш оиди таъини экспертиза бо нишон додани саволҳое ки ба экспертҳо супорида шуд гирифта шавад. дуюм, ҳатман бояд ки дастрас карда шавад хулосаи экспертҳо вобаста ба ҳамон саволҳо. ва диққат кунед ки экспертро кӣ мегузаронад, экспертизаро кӣ мегузаронад, дар он ҷо бояд навишта шуда бошад. ман боварӣ комил дорам ки дар ҳамин парванда сардори гурӯҳи экспертҳо ин профессори кафедраи ҳуқуқи байналмилалӣ ба фикрам дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон Нуриддинов Р мебошад, чунки дар тамоми парвандаҳои чӣ Бузургмеҳриёров, Нуриддин Маҳкамов, дар парвандаҳои аъзои ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ҳамин ашхос буд ва як гурӯҳе доранд, чӣ хоҳише ки аз тарафи мақомот омад, онҳо ҳамон хел экспертиза метиҳанд. Аз як ибора, аз як ҷумлаи нотамом онҳо як хулоса мебароранд. бинед ки айни ҳол ин шахсоне ки экспертизаро мегузаронанд кадом унвони илмӣ доранд. доцент, кандидат наук, намедонам муаллими калон, дигару дигар, профессор, чизе бошад набошад, ин хеле ҳам муҳим аст. вақте ки шумо ин ҳуҷҷатҳоро гирифтед, бо онҳо шинос шудед, шумо бояд ҳатман як бор кӯшиши онро кунед ки бо назардошти хатогиҳои хулосаи экспертиза ба муфаттиш муроҷиат кунед ки зарурияти таъини экспертизаи дигар ҳаст. хоҳиш мекардем ки бо назардошти ҳамин хатогиҳо, мисол экспертҳо гуфтанд ки дар ҳамин ибора мисол фалон одамро таҷовуз кард, ин пас задани шаъну шарафи миллат мебошад. дар ин мо ҳисоб намекунем пас задани шаъну шарафи миллат мебошад, дар инҷо дигар чиз аст. барои ҳамин хулоса дигар экспертҳо дар кор аст. гуфта як бор муроҷиат кард дар кор. агар ин кор ки нашуд, шумо ҳамчун ҳимоятгар, ҳамчун хештабори наздики судшавандаву гумонбарон метавонед ки аз пеши худатон хоҳиш кунед ягон донишманде ки унвони илмияшон, таҷрибаи корияшон, стажи корияшон, мартабаашон дар ҷамъият, донишашон дар адабиёт, санъат, намедонам дар психологияу дигар, инро шумо бинед ки экспертизаро кӣ гузарондааст. мисол равоншинос ки гузаронда бошад, вай кӣ ҳаст, чӣ кора ҳаст. аз ҳамон як дараҷа бояд одами болотар ёбед ва ҳамин китобро, ҳамин маводҳоро бояд ба онҳо барои ташхис бо ҳамон саволҳое ки муфаттиш додааст равон кунед, бо супоридани маблағ ҳатман, то онҳо як хулосаи худашон бидиҳанд. хулоса агар дигар хел бошад, бар майфияти шумо бошад, шумо метавонед ҳамин хулосаро ба муфаттиш пешниҳод кунед ё ки ба суд пешниҳод кунед. ин экспертҳои худатонро ҳамчун шоҳид ба суд даъват кунед, ҳатман ки онҳо бояд пурсида шаванд. ҳамчунин экспертҳое ки аз тарафи тафтишот хулоса бар зидди абдуқодири рустаму абдухалил холиқзодаву дигарон доданд, онҳо низ даъват карда шаванд. мумкин аст ки байни онҳо баҳс пайдо шавад. дар ҳамин маврид агар экспертҳои шумо аз ҷиҳати дониш, аз ҷиҳати стажи корӣ, аз ҷиҳати мартабаашон дар ҷамъият болотар бошанд, ин хулосаи онҳоро ду гирифта титу-пит мекунанд, хулоса аз байн бардошта мешавад ва ин асостарин ва аз ҳамон пояи айбнома ҳисоб мешавад. дигар ягон мавод, дигар ягон далел, нишондоди дигару одамоне ки ҳамчун шоҳид иштирок мекунанд, он қадар ҳам қувваи қонунӣ, он қадар ҳам як қувваи зарурӣ барои ба ҳабс гирифтани абдуқодири рустаму абдухалил холиқзода надорад. ягона роҳ, ягона нуқтае ки бояд шумо дар ин маврид ман муроҷиат мекунам ба наздикони ин шахсон, ягона роҳе ки шумо доред ҳатман зарба задан ба ҳамин хулосае ки мақомоти қудратии Тоҷикистон гирифтааст ва ҳамин хулосаро ҳамчун далели асосӣ истифода мебарад. ҳамзамон гуфтанӣ ҳастанд дӯстони гиромӣ, хештаборони ин шахсон, агар ба шумо ягон тавсияи дигар, ёрии ҳуқуқӣ ё ин ки ягон роҳи дигар лозим бошад, ягон ёрии ҳуқуқӣ агар ба шумо лозим бошад, шумо метавонед мустақиман ба бунёди мо муроҷиат кунед, метавонед ба рақамҳои телефонии ман муроҷиат кунед. ҳамчунин
ё ки дар ҳамин ҷо метавонед комментария кунед. Ман ҳадалимкон роҳҳои ба ҳамин ҳадаф расиданро ба шумо нишон медиҳам. Агар зарур шумореду бо каме аз қисми ҳамин мавзӯъҳои парванда моро шинос кунед, боз меҷӯем, мекобем, то чӣ хел вазъи ин одамонро сабук кунем. Бо шумо ман будам Ҷамшед Ёров. Ташаккури зиёд дӯстон, ки тамошо кардед. Лайк, комментариянависӣ, обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки маҳз ҳамин амали шумо метавонад ки боиси он гардад, ки ин видео ва ин барномаҳои мо, ки фақат равона карда шуданд барои баланд бардоштани савияи дониши ҳуқуқи мардум, зиёдтар паҳн карда шаванд дар ютуб ва касе аз он баҳравард шавад. Ин амал ҳам хайр мешавад ва ҳам амале ҳаст, ки аз шумо ҳеҷ чизеро талаб намекунад. Ташаккури зиёд. Боз як бори дигар то боздид.